Хуб, дуруд, ҳамватанои азиз, мухлисо, муборизо ва озодихоҳон. Боз Қуръона сӯзонданд, китоби муқаддаси мусалмонора. Мефаҳмам, ози ҳаматон хобен ва пага ки бедор шиден, метавонед тамошо кунед. Як додам барои ман навишт, ки барои ҳамаи чӣ гап мезанӣ, ту мусалмон нестӣ, ки барои Қуръон гап занӣ, дифоъ кунӣ. Албатта, аҷиб, аммо як савол буд, ки барои ҳамон одами навиштагӣ чаро худаш намебирояд, чаро аз як одам талаб мекунӣ дифоъ кунад? Гуфтагӣ саволам бародардам, ки навиштагида ҳаст. Хуб, бибинед, дӯстои азизам, барои чӣ Қуръон месӯзонанд, сабаб чи аст? Биён, як савол бидем: чӣ ба Библия намесӯзонанд, чӣ ба китоби католикӣ намесӯзонанд, чӣ ба китоби буддизма намесӯзонанд? Китоби буддистҳо ҳаст ку, барои чӣ именно Қуръон месӯзонанд? Ҳар рӯз, ҳар сол Қуръон месӯзонанд. Биен, ки ягон тадбирен бигӯед ам полисияда ку, ман дар ҳамин ҷа мехоҳам як китоби буддизма бисӯзонам, ту маро охранять карда бест, ман ҳамин ҷа як китоби буддизм месӯзонам, ё ки ман як китоби Библия месӯзонам. Шумода чӣ ҷавоб метаҳам полисия? Полисия шуморо мебироя, муҳофизат карда места, ё ки бигем, ки ягон чизи дигар? Бибинед, чандта савол ҳаст иҷада: чӣ ба ин китоба намесӯзонанд, чӣ ба именно Қуръон месӯзонанд? Бароям ҷавоб дар кор аст, ки барои чӣ месӯзонанд. Заиф будани мусалмон аст, мардум, ва ин чизе ҳаст, ки бояд психически шуморо бифаҳмонанд, ки яъне як замоне ҳамин хел буд, дигар китобҳо ҳам ҳамин хел буданд. Як замоне, агар ҳамин таърихҳоша нигоҳ кунем, дар худи ҳамин Аврупо ҳам ҳамун управлять мекардагӣ, бигем, ҳамун, яъне религиозный управление буд. Тасмима, бигем, ки ҳамун одамои динӣ мегирифтанд, яъне дунявӣ тасмим намегирифт. Ва инсонҳо ҳам ҳамун мисли мо шумо ҳамин хел буданд, ки ҳамон агар ҳамон одами динӣ чӣ кунад, бигем, ҳамун тарафи ҳамо буданд ва любой кора мекарданд. Ва оҳиста, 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 оҳиста инорам ҳам хел, бигем, ки заиф кардан, яъне ки фаҳмондан, ки ин чиз, короче, ҳичи аст да, яъне мо инсониятем ва инсоният бурин зинда. Имрӯзам ҳамон чиза, бигем, ҳамун серияи дуюмш аст, ки бояд мардума, бигем, ки яъне ина аловам бизанӣ, ҳичи намешавад, ҳамаш як чиз аст гуфта, барои психикаи шуморо тоза карданда ин барномаҳоро мекашанд. Албатта, дар пушти ин барномаҳо худи, бигем, ҳамин абалқудрат ва ҳукумат меиста. И аз пеши худаш як одам гирифта рафта, ҳеҷ вақт, бигем, ин корро намекунад. Аввал ӯро мебинанд, месанҷанд ҳамаша 100%, стоит ай, не стоит ай, гуфтиам гапо, тарозу мекашанд, бар мекашанд. Бози ман чизе гуфтагим қатъи чӣ тағйир меёбад? Дар ҳолати ман дар ҷои худмон тағйир надорем. Эрдоған, раисҷумҳури Туркия, ба тамоми ҳамун қудраташ ин кор чанд бор шид, карикатураам шид, бигем, ва ғайра корҳоам шид. Фақат ҳам мебироя, як гуфте, як заявление мекуна. Бо ҳамин ману ту бар ин инсонҳо бигем, о на шери нарай ку, ина гуфт ку, ина кард ку, не действа. Ман надорам ӯ қудрате, ки як действа нишон бидам. Гуфтани ман яъне зиён дорад, шумо да зиён дорад. Сабаб чӣ? Сабаб ӯ мекуна, ман мегӯм, ӯ мекуна, ман мегӯм, ӯ мекуна, ту мегӯӣ, ӯ мекуна, ина мега. Ҳичи гап нест, просто мегӯӣ, халос. Дар мағзи сари мардумам ҳамин мегӯӣ, мегӯяку гуфта намешнонӣ. Вақте як қудрат дора, як инсоне ки тавоноӣ дора, як инсоне метавона, пул дора, аз дасташ меояд, бигем, яке аз ҳамон беқадр шидани ҳамин системаҳои религиозниам ҳамин аз пургап задан аст. Ҳамин домулло эшонои мо ҳам бисёри баъдан прибад гап мезананд, гап мезананд, гап мезананд. Мо ҳоли куҷо равем ба уҷа, ки бигем, ки Қуръона сӯзонданд? Мо дар ватани худмон аз сӯзондан да батар кардагиянд мора. Барои чӣ? Барое ки мо заифем, яъне ки мо наметавонем ватани худмон да ҳамин чиза статусша монем. Ҳоли мегӯянд, ку як одама кадоми сагша мекушанд, баъд пеши оташ меоянд, мепурсанд, ки ота, кадоми саг мона киштае? Мега, биёвениш, бикишениш ҳамн сага киштагира. Баъд бачаҳош мега, хай, мусфед пирай, гуфта ҳамин як шартай барои як саг як одама бикишем. Аз байн муҳлате мегзара, говуш гум мешавад. Меян оташ да, мегӯянд, ки маслиҳат мекунем. Мега ота, хай, гов гум шида, гова коме дизидааст. Мегӯянд, бирен, ҳам сага киштагира биёвем, бикишенеш. Мегада мусфед. Ай, бачаҳош мегӯянд, хай, ки мусфед девна, гап пир шидагиай, гуфтан мегирад. Ва муҳлате мегзара, ки хонадона духтари каташа таҷовуз мекунанд. Шав кадоми дуромада, даҳанша баста таҷовуз мекунад. Саҳар мехезам, простино пури хун, ҳама ҷазирбод. Духтар нолиш дора, чия ки коме таҷовуз кард. Бо меян пеши оташ, бо мега, ки ҳамун сага када киштаги одама биёвениш, бикишениш, мега. Яъне барои чӣ гапа гуфт? Барое ки ҳамун аввалин бор ҳамин чиз сар мезана, бояд ӯро жёстко наказать кунӣ, то ки дуюм одам барои кора кардан, бигем, ки 1 миллион бор фикр кунад, ки ҳами стоит аст ё ки не стоит аст кардан. Яъне ин чиза бояд конкретно фикр кард. Ва гуфтани ман ози, бигем, як кор кардани ман аз дасти ман ҳичи наёяд. Як гуфтан боша, як гуфтан будааст, чира ҳал мекунад гуфтан? Дар ҳолате ки аз ман инсонҳое ки давлати Сауди Араб, Қатар ва, бигем, Дубай хонаҳоро сохтанд, до кайҳона мерава, мераса бе ракета. Гуфти ҳамун гапо, Марс мерай, ба ҳаму лифташ бибурой, агар бе ягон ракета доран қудрат, чӣ хомӯшад? Чӣ ба хомӯшад? Ин озиодитарин дар ҳаҷ чанд ҳазор нафара барои нелегально ҳаҷ кардӣ гуфта, қапида бурда, бигем, ки зиндон кардианд. Уже о двойной ҳоҷӣ шиданд, ябор ҳоҷии тари шидан, ябор ҳоҷии зиндонӣ, уже двойной ҳоҷӣ шидан. О чӣ ҳастӣ? Ҳамин аст мусулмонит? Мо омадааст аз ким куҷо, легально аст, нелегально аст, пиёда омадааст, сувора омадааст, омадааст. Уҷа хов рафтанӣ нест, уҷа монданӣ нест. Ҳамин 4 рӯзи ҳаҷ шакад рафтанӣ, обратно нагашта. Тамом, ӯро куҷо мебарӣ, зиндон мекунӣ? Ту нелегально омадӣ, ту бояд мада пул битӣ, баъд биёӣ иҷа. Ина мусулмонӣ, ина мо куҷо омадем? Биё, биза бира нелегально як ҷои муқаддасоти як дигар динӣ, намедонам, биё, буддизм да ягон ҷои дур да боша, ҷои муқаддасоташ, ту нелегально бира, биза ҳамуҷа бира, ба ҳамуҷара бира, тура суд мекунанд, тура меқафанд. Ту бугӯ, ки ман омадам зиёрат, яъне имон дорам дар ҳамин буди ту, ман ҳамун ҷое ки ҷо хестам, омадам барои зиёрат. Тура се вақт авқотат метаҳанд, ҷои хобат метаҳанд дар гостиница, бо самолёта билетат мегиранд, мегӯянд, ту молодец, ки ту эътиқод карда, аз ким куҷо хестае омада иҷа. А мусалмон барои рафтанаш зиндон шида истодааст дар уҷа. Аз кӣ даъво кунем мо? Ба кӣ даъво кунем, ки дар ҳолати мо ҷои муқаддасоти худмон рафтан бояд иҷозат аз кадом араб бигирем, ки мо ҳама мусулмон даъво дорем, ки хонаи худо ҳасту, ибодатгоҳ ҳасту, ҷои пок ҳасту, яъне худованд инами ҷараими наму нишона кардагӣ ҳасту, 5 вақт намозта тарафи ҳамсу мехонӣ ва ҳар як мусалмон орзуи рафтан дорад дар уҷа ва кӯшиш мекунад, ки бирава ба як азоб, ба як хитоб, ба ким ки ҷоҳо, ба дуруни дайрову ову пустиняҳо гузашта, пиёдаву сувора рафтааст ҳамуҷа. Та мо иҷозат нагирифтим, тура мебарем, зиндон мекунем. Нози кадомиша мо бояд бигем? Як мусалмоне, ки аз худи Покистон хест, пиёдаву сувора ба чӯлу биёбон омад, дар ҳаҷ ҳаҷ кунаму ибодат кунам, фарзи худоро бизнес карда истодан, биём як фарз кунам, и гирифтааст, зиндониш кардааст, ира бигем ё ки як бедин гирифтааст, як китоба сӯзондааст? Кадомиша мо бигем? Кадомиш барои шумо сахттар аст? Барои ман хая беақл аст, ақл надорад. Аммо иёшку диндору ақлдоранд, иёшку медонанд, ки и мусалмонист, и фарзи мусалмонист. Ин мусалмон ку аз ким ки ҷо бечора пустиниҳо қати овора гузашта омадагӣ аст, ҷонша кашида омадааст. Ку ин мусалмон бо медонад, ки умри инсон соли дига ки ҳаст, ки нест. Ҳамун инсонам ҳамун рашод қати мехеза, нелегал намеоя ба хонаи худора. Ба хонаи худора бояд легал набиёй. Аз ким ки ҷо хестааст, омадааст бечора, ки то соли дига ҳоли зинда ҳастам, нестам, олем қувват будагим да биё бирам гуфта. Ура гирифтан, бурда зиндон кардан. Мада аз ӯ дида и сахттар аст, ки мусалмон и шариата мефаҳма, и фарза мефаҳма, и қарза мефаҳма, ки як мусалмони дига аз ким ки ҷо хестааст, бечора омадааст, на уҷа кор мекуна, на уҷа хов мекуна, на уҷа як кор мекуна, ҳечи. Ҳаму 10-15 рӯзе, ки дар ҳаму ҷо ҳаст, ҳами ибодатша мекуна, гашт бир рафт хонаш, ҳеч уҷа намемона ӯ абадалабад. Ҳамро беқафи зиндон кунӣ, и сахт нест барои шумора? Барои мара и сахттар метова. Мусалмон мусалмона дар и азоб дохта истодааст, ки як инсон ба умед хонаи худо ибодат омадааст аз ким ки ҷоҳо. Айна бигиред, вале мо бихезем, бигем, ки як инсоне, ки дар зиндагиш дасти чап ростша намедона, коми девинаи дигареро гирифтааст, ҳалала кардааст, намедонам чӣ коре кардааст, гирифтааст, биромадааст, китоба сӯзондааст. Тамом. Ҷа, дӯстои азиз, мо аввалан худмон дини худмона қадр намекунем. Мо худмон дини худмона ба даҳани миллоҳо ба як даҳшату ваҳшат овардем. Рост, ягон ҷои чӣ надорад. Мо худмон ба даҳшату ваҳшат овардагӣ ҳастем. Ҳамин миллоро биги, гӯш ки, любойша, ҳамиози Афғонистону Эрону, намедонам, Тоҷикистону. Ҳози як Тоҷикистон камтар ҳарракошон гаштагӣ ҳастанд. Каме пештари нами Ҳоҷи Мирзо дигарша гӯш ки, абача мегӯй, магарам фақат бояд дар дастат як тиёқ бошаву кӯча ба кӯча бигарди, ком сарличай бизани, шура маҷбур кунӣ, бориш кунӣ дар сараш, коме намоз намехонаву кофира қатию нашини, авқоти ӯра нахӯри, ӯра ай ҷомият ҷидо кунӣ, тақсим шавӣ, пора шавӣ бояд. Чун чиё аст, ҳаму нигоҳ карда мест. Аммо мебинам, Малайзия, Индонезия мусалмоноша мебинам, рафтороша мебинам, бовар ки, роҳат мекунам. Барои чӣ? Барое ки як мусалмон, як имоми масҷид мехеза, шав мерава дар ким кадом фоҳишахонае, намедонам, ким проститутка ҷо аст, медроя дар уҷа. Мешина қатиҳо гап мезана, чой мехӯра дар уҷа қатиҳошон, мегира меёра, мефаҳмона чӣ мушкилӣ дорӣ, ӯра мефаҳма мушкилиёшона ва бигем меомӯза ӯра, ӯда либос туфа мекуна, ӯда аз дигар одамое ки садақа мекардагӣ ҷамъ карда барои ӯра нафақа мета ки то ки ҳамин кора накуна. Чанд сум туда дар кор аст бачам, ҳамин зиндагида ки ту ҳамин корта накунӣ. Ози ма аз гуфти ту ки мисол аз зуромади кора кардестӣ. Ӯ мега ки ман гудак дорам моҳона, мисол гирем намиқа пулум боша, квартирама битум, гудакма авқот битум, ман ин кора намекунам. Одамое ки хайр мекунанд ба ӯ, ӯ муллоҳо гирифта, уна ӯро мулло бугӯй мешава. Уна ӯро бовар ки дар хоки пош таъзим кунӣ мешава. Аз садақаҳо гирифта барои ин заное ки хичона мефурӯшанд барои пул нафақа ҷидо мекунанд, мета ки ҳамин кора накуна. Муллои мо мезананд дар шикамошон, мераванд боя зани дига мегиранд, боя зани дига мегиранд, боя зани дига мегиранд. Хе мега омадест тай ку ризқу рӯзӣ, чӣ фарқ дорад? Дар куҷо мо дидем ози ҳамин муллои мо хестан рафтан дар як занака гуфтан ки хоҳари азиз, ту чӣ ба танфурӯшӣ мекунӣ? Биё хоҳарам, биё ба мусулмонӣ як кас да шавҳар ки, майли дуюм зан мешавӣ, не сеюм зан мешавӣ, як марди мусулмон бигира. Ҳамин нафақаи гудаки моҳона ва ҳамин хоната ҳамин мада хайр садақа омада истодааст. Ман аз ҳамиё мисол хайр, ман ҳамира мегӯм ки мардум хайр кардист. Ман ҳамин пул туда битам моҳоната, то ки ту зиндагита биёбӣ. Як малайзӣ 40 духтара аз фоҳишахона оварда нафақа мета, аз хайрияи мачид ба ӯ нафақа мебарора мета, то ки ӯ танфурӯшӣ накунад. Мачидҳо вобастаанд ин чизода ки ҳамин зан танфурӯшӣ накунад, нафақаш битан. Мефаҳме намера? Мо куҷову дин куҷо? Мефаҳме намера? Мо фақат гап зада наметонем, ҳаррас карда наметонем, ҷаррас карда наметонем. Ё ки намо Афғонистонат бибин эшону муллоша зиндагиша, ӯра ба автомату ба мошину ба ҳоҷи омаду шайх омаду фалони омаду дига омад. Мачитора бизнесхона кардагиян, мачито ба оилаи ёра кор карда истоданд. Чӣ хеле Тоҷикистон ба Эмомалира кор карда истода, мачито ба оилаи муллора кор мекунанд. Кадоме ҳамора дидем ки ягон дашмонда дармондара аз ҳамун пулои мачид барам битан бигӯянд ки эй бача, ина ай садақаҳо ҷамъ шидестанд. Ин садақаҳо барои камбағал, барои нодор аст, ё барои як зане ки он авҷа тан мефурӯша мерава хича. Бояд мо ира обеспечивать кунем ки ҳамин кора накуна. Мо да намефура ку ҳамин кора ҳамун накунам, хел аст? Чаро мо ай садақаҳо ки мефурӯянд мебинем ҳоҷиҳои мо, муллои мо Инфинити сувор мешаванд, мебинем ҷип сувор мешаванд, баъд мешинанд дар мачид дар бораи фоҳиша гап мезананд, ё Ӯзбекистон ё дигар ҷо. Зиндагии домулло табира бибин, як бор дар ягон ҷо кор намекунад, фақат мардум насиҳат мекунад. Яке баъд мегӯй ки э боби домулло, қурбони чашмот шавам, ту дар бораи фоҳиша гап задести, ҳамин хел аст? О, мавқибон бирам дар ӯ забонат. Аммо ту дар ҳамин мачид чанд қа садақа моҳона мешава, дар худат чанд қа садақа мешава моҳона, ва ҳамаи ӯра бурда ҷамъ карда дар кисоот андохта ва дар ким ки ҷо ҷамъш накунию ҳамура нафақа ки ба ҳамин зани танфурӯш якта дуташтан боша, ҳадди ақал якташта нафақа ки ҳамун накуна ҳамин кора. Ҳамун зан аз зуромад рафта истодааст. Имрӯз як наворе мебинам, марди корбозор зано шидагӣ ҳастанд. Ҳамун мошин мея медаванд, айсни дард ромада, айсунш биромада рафтеста, коми айси дуромаду шайқафош телака айсу бировардеста, худаш дошта дуромадеста. Айб нест, шарм нест. Мо мехезем дар ибои зан гап мезанем, а дар ҳаёи зан гап мезанем. Аз занам нафақа ҷамъ мекунед, аз мардам садақаву нафақа ҷамъ мекунед. Аммо ҳамун хайр саховата, ки як инсон ба шумо мебара мета боби домулло, ки хайр шава, вазифаи тиб домулло донистани нам хеле инсонҳои камбағал, бекор, як инсони зани бешавҳар ва ғайра ҳаст, ӯро донистанат аст. Тира вазифат ҳаст ин чиз донистан. Барои чӣ? Барое ки ту ямр дар дуруни маъракаву мардум ҳастӣ, ту бояд бештар аз ин маълумот дошта бошӣ ва ту вазифат, ки ӯ пулоро гирифта, туро хӯрданат барои ту дуруст нест, аммо барои зиндагии ту ҳаст. Не ки мошин харидан, соатҳое гуфти, ҳамун гапҳо, стоимость аш 2-3 ҳазор доллара дар дастат бастан, ки дар уҷа зан дар масҷид бишиву баъд гап зад, бугӯ: «Занои танфурӯш». Барои чӣ зан танфурӯшай дар ватани ту? Барое ки ту садақаро задестиву ӯ занда надодестӣ, ӯ маҷбур аст танша бифурӯша, гудакша бихӯрона. Баъд аз ин чизҳое, ки мо муқоиса мекунем, як любой ҳоҷира дар маърака бибин, дастархонда шиштагӣ задестай, гуфти, ҳамун гапҳо, дар пеши сағала бо талича баста додагӣ, бигӣ баро проблемаҳо калон ҳастанд. Мо бовар ки ба забон мусулмонем, ба ақл не. Мо агар ба ақл мусулмон мебудем, ақломона кор мефармондему ва бигем, ки ҳо, нав инаи ситуатсияро пешои раҳша барои гирифтан мо программа бояд ташкил мекардем. О, як одама бугӯ: «Бачам, ту зан дорӣ, намира бигӣ, ина моҳона мо аз масҷид ҳами оилат да бигем, инами 2000 сомон ё 1500 сомон моҳона мо ҷидо мекунем ай садақа, аммо ҳамин зан бешавҳар намона, мисол, зино накуна, кори дуруст намешавад». Кани программоту чаро ёра шумо пеш намегирен ин барномаро? Ва мо мехезем, аз ким ки ҷо гап мезанем, ҳамин чизои титипит будагии мо, титипит будагии мо сабаб мешавад, ки ба дигар инсонҳо хеле дастак шава, инами корора кунанд, таҷовуз кунанд, алов зананд ва ғайра кор кунанд. Баъд мо даъво кунем, ки қонуну чӣ хеле қонуна, демократия не, қонун не. Ҳар як инсон тира нигоҳ карда ку баҳод мета, ту кӣ. Хона як инсон будро, агар хонаш ҷазир боша ва ту одама ифлос баҳо метиҳам, хел аст? Бале, мегӯя: «Ифлосам, хонаш даромадам, ҷазирай». Ё хонаш будро тоза озода бошад, ту чӣ мегӯӣ? Мегӯӣ, ки хеле инсони бисёр тозакор аст. Доим хонаш меравӣ, хонаш тоза, озода, шуштагӣ, руфтагӣ, ягон лишний чӣ надорад. Мо худмон исломи худмона, мо худмон дини худмона хор кардем. Фақат вазифаи мо чӣ буде? Ту намоз мехонӣ, намехонӣ, ту кофирӣ, ту дузахӣ, ту бояд намоз бихон, рӯза мегирӣ, ту полный дузахӣ. Ту не, дар ҷои ин нест, ки мо як ҳидоят бояд кунем як мардума, бигем: «Бародарои азиз», яъне шермардое ки бигем, ҷамъ кунем, домуллоро гӯш мекарданд, мегуфтем, ки шермардо, дар ҳамин қишлоқи шумо чорта бева ҳаст, дар ҳамин қишлоқи шумо ё дар ҳамин минтақаи мо, мисол, 50-та бева ҳаст. Яъне кани списка тон нишон дода метавонед, дар минтақатон чандта зани бешавҳар, ай шавҳар ҷидо шудагӣ ё ягон проблема дорад? Вазифаи шумо никоҳ кардандам пул мегирен, талоқ кардандам пул кор мекунед. Оила бунёдам шава, шумо бояд пул кор кунед, вайронам шава, шумо бояд пул кор кунед. Вазифаи шумо пул кор кардан буд. Вазифаи шумо ҷомеа сохтану дин сохтан набуд. Гап задан просто барои шумо як, чӣ хел бигем, як KFC-ра рекламаш бар ин буд. KFC ягон барои фурӯхтанаш реклама мекунад, ки вот KFC ай дурнушта дета гӯшт дора, сета соус дора, ина тари дора, ина иҷа дора, ина баъд лаваш дора, фритки добавка дора, инаи дора, реклама. Шуморо гапзанитон аз дин инами реклама буд, халос. Барнома набуд дар дин, ягон барномаи сохтани фардову басфардо набуд, ки набоша мардое, ки дар мо ҳар як минтақа ба рости худаш ҷавонмард дора, бой дора, сумдор дора, бизнесмен дора, намедонам, ва ғайраҳо дора. Ки шинонда, бародари азизам, ин гуноҳ аст. Ин зан ин кора карда истода. Мо ту мардем, дар калаи мо ту аст ин чиз. Мо дар қиёмат, дар пеши Худованд дар ин чиз мо ҷавоб метиҳем. Мехестем, маслиҳат мекардем, як мардака медодем, дар никоҳш медровардем, кадомид мегирӣ намира. Марҳамат, никоҳ кун. Бародарам, ту хай дорандаӣ, инаи доранда аст. Моҳона мисол масҷид денем қадари биспорем мода оварда. Мо аз ҳамун пул ба ин занҳоро нафақа битем. Ҷои кор дорӣ, завод дорӣ, бачам, ҳо? Ту бояд унао занака кор да бигирӣ. Шумо бояд барномаҳоро мегирифтед. Ту бачам савдо дорӣ, ҳо? Ту бояд намун занака кор да бигирӣ. То ки зиндагиш бирава, то ки нами кор да даст назана. Вазифаи шумо буд ин чиз. Аммо шумо вазифатонро фаромӯш кардена, аз пушти нафс рафтед. Дина ино хор кардагӣ нестанд. Дина диндоро хор карден шумо. Шумо амо пешсафи дино шумо и дина хор карден. Просто ба бизнес табдилиш доден. Халос, розӣ шени гапи мада. Кадомит хафа мешен, намешен, ҳақиқат камтар талх аст. Биёр як мулота қатима бишина, бига ки дар минтақаи ман, ҳамон ки ман будам, қишлоқи манда ё ки фалон қишлоқда инам 12 та зани бева буд. Ине қадар бачаи бизнесмен буд, ине қадар буд. Моҳона инам қадар даромад меомад барои мара. Садақа, дуо мегирифтанд. Намедонам, ҳамаи кор мешид. Ҳисобу китобот дорен чанд қа даромад мекарден моҳона? Чанд қа меомад аз пушти дин? Ягонта. Ман ҳатто дидагӣ ҳастам дар масҷид, дар масҷиди Хуҷанд барои садақагирӣ ду домло каштал ба каштал шидагӣ ҳастанд. Ин клиенти ман, ин доим пеши ман меомад, иш мега ки ин пеши ман омад. Дари кинҷи масҷид, дару кинҷи масҷид, дару кинҷи масҷид шиштагӣ, хеле диндоро сала бастагӣ. Як одам садақаро дар масҷиди, ҳамон яшики масҷид мепартон, буга уко, уко, садақаими дотиями, бия, бия, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Масҷида бизнесхона кардагӣ ҳастем. Ман дидагӣ чизо ма мегӯм барои шумо. Як ҷое буд ки ҳатто минтақаҳои масҷид, дохили ҳамон масҷиди Панҷшанбе, минтақаҳош тааллуқ дошт ба одамои диндоро. Инаи минтақа омада хайр мекардагиёш аймаст, ҳамон чира, ҳамон дохили масҷида. Ин тараф омадагиёша ту бигӣ, ӯ тараф меомадагиёша ту бигӣ, бо до ҷои маълумот ёфтем, бо имомхатиби масҷидда ин миллаҳо долия меспоранд ҷамъ карда. Дӯстои азизам, мо худмон ридем динмона, мо худмон беқадр кардем, мо худмон ба бизнес табдил додем. Ман бисёр чизоро медонам, маълумот дорам, аммо гуфтан оло як шере аст ку дарде дар дил дорум мега, я мусфед мега, агар гӯям забон сӯзад. Ман медонам ки шумо инро таҳаммул карда наметонед, барое ки ҳамон дуздҳое ки мисли ҳамин Эмомалӣ ки дуздӣ мекунад, бо мардума хича миллат дӯст мегирад ва мардум ба ӯ бовар мекунад ки ин миллату ватана дӯст медорад, ҳамин диндоро ҳам ҳамин Эмомалӣ ворӣ мекунанд. Шуморо диндӯсту дине ки ё дина сӯзондаестанд. Аммо ман гап занам ва чӣ хеле ки тарафдорои Эмомалӣ мебуранд, хоини миллат тира биқапем фалон кардан дар кор аст. Агар ин тарафша гап занам, шумо бо мебироен ҳамин гапҳоро гап мезанед. Бо мегӯем ки Астанаев хоини дин аст, вале хоини миллат буд, бо хоини дин, душмани дин мешавад. Мусфед рост мега, дарде дар дил дорам, агар гӯям забон сӯзад. Мефаҳмед, бародари азизам? Барои ҳамо агако ман аз бегонагон ҳаргиз нанолам, ба ман ҳар чӣ кард мега, ҳамин ошино кард. Ҳами динам ҳамира мега. Ман аз бегонагон ҳар чӣ нанолам, чанд қа беқадр кард мара, ин ҳами мусалмони хидм кард, мега. Барои ҳамо аз бегонагон нанолед, худотона ислоҳ кунед, ҳар якта худтона ислоҳ кунед ва ҳар як домлора бигӯем, ки бояд худша ислоҳ кунад. Мо худмон ридагӣ чизмона куни як касда нашакем, бигӯем: «Ма бача, ту ридира». Мо худмон кардагием. Барои ҳамонро мегӯянд ку худозадара даво асту худзадара не. Мо худомон худомона задагӣ ҳастем, мо худомон диномона инами аҳвол довардагием. Мо чӣ бихезем, як пионскаи алкаша бинолем, ки ту китоби моро сӯзондӣ? Вале дар Покистонам як гурӯҳи дига тапчикара гирифта, сурата мондаи, сурата тапчика қатӣ задиста. Чӣ маъно дорад? Ту чӣ нишон додестӣ? И чӣ қилиқ аст? Яъне ту чеҳраи худта куҷо нишон додестӣ? Ҳамин менталитети ту аст, ки як сурата ба тапчика задан, гӯё ки ба фаҳмиши ту и сахт мераса ба ӯ, ки ту сурати ӯро ба тапчика задӣ. Ақл абин чӣ аст? Фаҳмиш, мафкура. Барои ҳамоам мо дар майдонҳои, бигем, ҳамин майдонҳои зиндагии мо доимо мағлубу ва пас рафтагӣ ҳастем, барое ки мафкураи паст дорем. Мафкура ки паст шида, ҳамин аҳвол дар миёи мерасӣ ҳаматана. Аммо ино ҳичи надошта бошанд, культурность доранд. Агар мо ҳам дин дорем, ҳам культурности худмона биқапем, яъне ин чиз намешавад. Мо мусалмонҳо байни мусалмонҳо худмон дуруст намегирем, ба худо қасам, дуруст намегирем. Нав сарш личай, нонша наха, ҳаромай нонш. Яке ман Малайзияра мебинам, Малайзия, Индонезия, ки ҷо аст мусулмоноша. Ҳам баъзан ҳолатҳоам Тиктоко да, баъзе чизо даму Инстаграм да, баъзе чизо даму якчанд таша подписка карда мондагим. Ҳамта нигоҳ мекунам, ҳаму диндорошда ку милоша нигоҳ мекунам, рафторои милоша бисёр, бигем, роҳат мекунам. Мегӯм, воқеи дин намеё доранд. Як инсоное ҳастанд, ки мардумо ба як тарафи туғри ҷалб кардан. Ӯ намегӯяд сарат личай, пот личай, меояд, дар хонаошон медрояд, меравад, дар фоҳишахонаҳо медроянд, мешинанд, мераванд, одамои татуировка кардагиан, хел кӯчаҳо да дискамандо мераванд, дискотекаҳо да қатиёшон медроянд, мешинанд, гап мезананд, суҳбат мекунанд, саволу ҷавоб мекунанд. Бигем, як кайфияти худша дорад. Ама инсона ба як адл, ба як мафкура риоя мекунанда дар тарафи адл, адолат, на ин ки ба ӯ биза, ӯ кофира, қатъи ӯ салом наку, дискотека раву, татуировка заду, ӯ арақ хӯрд, қатъи ӯ наши, нонаш ҳаромай. Истили шаттогӣ дорем мо. Домлои мо шато домло ҳастанд, шатоанд, таҳаммули гап надоранд, таҳаммули тарбия надоранд. Фақат тарафдорои худша направлять мекуна. Бояд ҳамла кунӣ, мазоқ кунӣ, қатъи ӯ гап назанӣ, ӯро як кори дига кунӣ. Ин ҳами чиз аст. Мо мафкура надорем, медонӣ, намира, мо мафкураи динӣ надорем, мафкураи динӣ надорем мо. Вот проблема дар куҷо. Барои ҳамо ама аво ҳичи наменолам, ки вои кора кардестанд дар ҳаққи мо. Агар ки мо нишон медодем, ки культурности худмона ва рафтори худмона ва бигем, ки мо худмон агар дини худмон ақаллан ҳурмат мекардем ку, як кас дига амро ҳурматш мекард. Барое ки мо худмон ҳурмат намекунем, ба бизнесш табдил додем, рафт. Биё, бача, пулабте, бисмилла, пулабте, никоҳ кунам, пулабте, най кора кунам, пулабте. Ҳоли яташа мегӯй, ки бародар, никоҳ намекунӣ? Ва мегарда, мега, ки ту дар дин эътиқод надорӣ, ман ту намоз намехонӣ, рӯза намегирӣ, ман тура никоҳ намекунам, дуруст нест, мега, тура никоҳ карда. Ман мегӯ, бародар, хай, биё, як авқот кардем, як авқот бихӯрем. Ман мега, ки авқот тура хӯрдан дуруст нест, мега. Барое ки мегӯяд, ту намоз намехонӣ, ту рӯза намегирӣ, тамом, значит, ту мусулмон нестӣ. Халос, проблемаҳои калон мо дорем худмон, дар дохили худмон. Аз дигарон нанолен, худтона ислоҳ кунед. Дар Тоҷикистон якумин уровень бойтарин инсонҳо ҳукуматдоро буданд, дуюмин уровень бойтарин инсонҳо дар Тоҷикистон, ман барои шумо мегӯям статистикаша, бизнесменҳо буданд, сеюм уровени бойтари миллиҳо буданд. Тоҷикистон ҳам хел буд. Баъд уже халқ, якум мансабдоро, дуюм тиҷорҳо, сеюм миллиҳо буданд, пулдор, бойдор, пулдор инсонҳо дар Тоҷикистон ва худшонда позволять мекарданд ин қавқа чизора, раскоша. Ҳамин се қишр агар мо ҷудо кунем бойҳои Тоҷикистона сетада, яъне якум мансабдоро, дуюм тиҷорҳо, сеюм миллиҳо буданд. Реально аст, пинҳонӣ надорад. Як тарафи Ҳоҷи Мирзоро бирем, мол мансабша ҳисоб кунем. Бозор дошт, дошт. Мошини Прадо қати мегашт, мегашт. Хонаи ништияк дорад, дорад. Доимо дар хонааш продукта буд, буд. Пул дошт дар кисааш, доимо дошт. Чанд қа пул дошт, номаълум, ну достаточно пул дошт. Тамоми сафароша мардум оплатить мекард, мебурданд, меховонданд, гостиница, отдых, кайф, сафо, тӯй. Доимо дар пешаш гӯшбирён. Ӯ гӯшбирёне ки миллиҳо дар Тоҷикистон мехӯрданд, ман фикр кунам, на бизнесмен мехӯрд, дар хӯрдан бигирем агар, на депутат мехӯрд. Якум уровеньда агар дар тарафи хӯрокша бигирем, беҳтарин хӯрока домлаҳо мехӯрданд, дуюм ҳукуматдоро, сеюм бизнесмену. Уже дар хӯрдан, яъне беҳтарин хӯрок хӯрданда бизнесмен сеюм уровеньда меғалтид. Барои чӣ? Барое ки бизнесмен бечора баъзан ҳолат вақти хӯрдан надошт. Айс ис медава, айс ус медава, айс ис медава, тина дар болои тин мемона, пула дар болои пул мемона, тиҷор мекуна, медава бечора. Барои ҳамо вақти хӯрданам бечорао надоштанд. Яъне ки дар хӯрдан, хӯрок хӯрданда, хӯрокҳои бамаза хӯрданда бизнесмену сеюм уровень, сеюм ҷора мегиранд. Миллаҳо якум ҷора мегирифтанд, ҳукуматдоро дуюм ҷора. Дар пулдорӣ бигем, барое ки хӯрокҳои ё бепул буда, доим дар ташкилиё буда, доим ташкилӣ мезаданд. Охи доим ҳар рӯз ташкилӣ буда почти. Айси тӯй файродиш мекунанд, айси маърака файродиш мекунанд, айси амри маъруф файродиш мекунанд, ай минтақа, ай минтақа, ай минтақа, ай минтақа, доим ташкилӣ мезаданд. Ягон рӯзшон беташкилӣ, бе ҳамун кайфу сафо намегузашт. Барои ҳамун статистикаро бояд мо нигоҳ кунем, ки зиндагии ки чӣ хел буд ва чӣ кор мекард. Биёен ака дар тамоми раскоши ҳамин зиндагӣ, хай мегем, ина бизнесмен ай намефаҳма, ай депутат я диздай мегем, майли ӯ ғоратгарай. Яки миллора мо мегем ки дӯсти миллат ва ҳидоятгари ин миллат аст. Ҳамунам ҳамун шароити депутата дошт дар хонаш. Чаро ё намекарданд ҳамон мардума? Чаро мардума мисол ҷавононро ҷалб намекарданд? Чӣ не ки дар масҷид бишинанд, доим дар бораи фоҳишаву танфурӯш гап мезаданд, аммо як танфурӯша нафақа дода аз роҳаш гардондагӣ нестанд. Хонатон обод боша, ҳамватанҳои азизам, саломат, сарбаланд бошед. Ҳаматон I love you. Туғрӣ бифаҳмед гапи мара. Ин душманӣ ба дину душманӣ ба рӯзаву намозу душманӣ ягон чида нест. Ҳар кайра мекуна, барои худош мекуна, барои банда не. Кардӣ барои худот, кардӣ, накардӣ, тай банда қарздор нестӣ. Аммо туғрӣ бифаҳмем, ки мо вақте як одама талаб мекунем, ки дар талабот ҷавобгӯ бошӣ, бояд аввал ҳама одам талаботда ҷавобгӯ дошта бошад. Ин чизо нашид дар байни диндорои мо. Диндорои мо мусобиқаи клиент ҷамъ кардан кардан, мусобиқаи зиёдтар, ки зиёдтар маърака худоӣ мерава, ки клиенти зур дора, бигем ки айдоо моҳона чанд сум пул кор мекунад. Вот и всё. Ин ҳама қадар вазифа доштан дар ҳаёти зиндагишон. Умедворам, ки дуруст мефаҳмед мара. Дигар хонатон обод боша, ҳамватанои азиз, саломат, сарбаланд бошед. Боқӣ хестен, саҳар тамошо кунем. Поделиться фуромӯш накунед, лайк ва ҳатман коммента фикр назаротонро бинависед. Зинда бошед, ҳамватанои азиз. Агар ягон сахттар гуфта бошам, узр.